ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон. агар шумо дар махали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника чизе ки барои фурӯхтан боша бародарон, шумо метавонед ки амхали сурат, маълумот, адрес, рақамотона қатъиш нависта дар WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда, рекламада, эълонда мегузорем. дар имрӯза навор бадон астад сета кемериҳои арзон ҳастанд ки ва Lada Priora, мошинои советский, хоб Daewoo Lacetti бадорон ва дигар навор мошинаам ҳастанд ки бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораем. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бадон 1000 рубл баробар аст ба 131 сомонӣ. навора сар мекунем. марҳамат, рафтем. Якм мошини фурӯшии имрӯза аст бадро Toyota Camry аст ки американка соли барои 6 2011 солае ки судишвош мегад бензини холӣ. мотор мегад 2.5 литр, коробкаш автомат, сайстани мошин мегад беҳтарин, тоза мегад, нозада, бениҳоят сайстаниш хубае. мошин мегад 8 моҳи дигар танировка дорад, мегад ҳуҷҷат ҳам дорад. мошин мегад як дасткаштаги аст, 4 электропакет, кондиционер, 4 болони пачка, салоншам тоза, радной краска, американка мегад дӯстони азиз ва ҳуҷҷат танировкаамаш 100%. маълумоти иловагӣ барои одамони харидор, таърихи телефон. нархи мошина мегад 118 000 сомонӣ гуфтасем, бо арзон ҳам мешавад. ин мошин мегад дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. одамони харидори конкретна боша мегад боз муомила дорад. 118 000 сомонӣ бадро муомила дорад мошин дар территорияи Душанбе. кадоми шумо ки агар мехарида бошед рақамошо назидик аст, дигар маълумотои пурраша аз рақамошо гирен. шумо дар баъдон агар амхари реклама бошад барои фурӯхтан мошини хона фарқ надорад, марҳамат, сурат, маълумот рӯй кунед, реклама эълонда мегузорем. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Daewoo Lacetti аст ки светои сафед соли барои 6 2005 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотораш мегад простой 6 литр, коробкаш автомат, сайстани мошин мегад беҳтарин. мошина мегад нав мотор кардем баъдон 4 балон мегад 70%, 4 диска, кондиционер, электропакет ва камбудиш амине ки як краскаш мекунем мегад тамомин расходша мегад кадаги аст мегад фақат камбудиш як краска. мотор, коробка мегад амаш нав кадаги, салон кожни, фақат як краска мекунем, фақат негри газ метиҳем. нархи мошина мегад 25 000 сомонӣ гуфтасем, бо арзонтар ҳам мешавад. ин мошин баъдон дар территорияи Душанбеда қарор дорад. 25 000 сомонӣ баъдон муомила савдош дар назри капоти мошин. ина рақамо мегафоншо назидик аст. кадоми шумо агар харидори аниқ бошед, дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон занг зада гирем. дӯстони азиз, дар комментари нависед ки кадом мошино ба шумо дар кор аст. мо мошинои гуфтагии шуморо дар видеои оянда мисол аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда мегирем. нархи мошина нависед то чанд қара ва кадом марка ба шумо дар кор аст ва территорияи мошина нависед, маълумотро ҷудо карда пешкаштон мекунем. се мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон бояд тага аст Toyota Camry аст ки светои сафед соли барои 6 2006 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотораш мегад 2.4 литр, коробкаш автомат, сайстани мошин мегад беҳтарин баъдон мошин мегад хелае ки дасти як одам нагаштагие, ягон камбудиша нагуфтиянд. 4 балони 70%, 4 диска, электропакет, кондиционер, кожни салон, задни камера, монитор, ҳамаш радной аз худаш. мошин мегад пешу қафош мегад задаги пӯстагӣ мегад надорад, ҳамаҷош 100% соҳибшон ҳаме хел гуфтае. одамоне ки наличи мегад мехаранд, бо арзонтар карда метавонед мегад. нархи мошин баъдро 73 000 сомонӣ аст ки бо конкретна одамони харидорда арзонтар мешавад. хоб ин мошин баъдон дар территорияи шаҳри Хуҷанд қарор дорад. рақамошо тисел аст, кор мекунад. одамони наличида баъдон конкретна мегад муомила мекунем. илтимос карда ба телефон мегад савдо накунем. мошинхари аниқ боша мегад бардорад биё мошина аз пеш бин. дар территорияи шаҳри Хуҷанди бостонӣ 73 000 сомонӣ баъдон конкретна муомила мешавад. хоҳиш мекунем лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва чӣ мошине ки мехоҳед дар комментари нависед. мошинои гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. дастгирӣ кунем, мо ҳам дар хизмати шумо. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ҳаст мошинои ВАЗ 21015 аст баъдон ки мошинои молодежни ва советски чӣ хеле шумо дар комментара хоҳиш кардем.
соли боришаш 2002 солае ки бензин газ зардаш кор мекард, мотораш мегад прасто 1.5 литре, коробкаш механика, сайстани мошин мегад ҳолати средне бадрон. Мошин мегад на зури зур на безеб ҳолати миёна мегад на хаду. хай мелечовка кам-кам танҳо шуда кор дора бадрон азиз, не ки мелечовка аст, не ки нархи мошинам бениҳоят арзон аст. нархи мошина мега 6500 сомонӣ гуфтем, бо ягон сомша мегад арзон мекунем. тоқа суми холӣ мегад алиш намешавад. ин мошин дар территорияи шаҳри бухтарда қарор дорад. 6500 сомонӣ бадрон, рақамошон тисела. агар ин мошин савдо нашида боша, метавонед ки шумо савдо карда гирен. одамоне ки мехара мегад наличи сумкати алиш намешав ва бисёри бадам арзон намешав, камтара мегад муомила мекунем. ҳолати мошин средне. марамат хай дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд тагиаст Toyota Camry аст ки бадрон дубайст ки соли пароишаш 2008 солае ки бензин газ зардаш кор мекард. мотораш бадрон 2.4 литре, коробкаш автомата, сайстани мошин мегад беҳтарин. радной краска сафед мошин дубайст ки электропакет, кондитсионер 4 диска, 4.80%, салоншам тоза, мошин мегад нахадвай нашудадагӣ пустагӣ хаддавой ҳуҷҷат и чизо ягон маълумоташа нагуфтем, барои ҳамин кадоме ки мехара бо ай соҳибшон пурсида гира. нархи мошина мега 77 гуфтесем бадрон, бо арзонтар мешад. ин мошин мега дар территорияи душанбеда қарор дорад. нархи мошин бадрон 77000 сомонӣ. одамоне ки наличи мегира мега соҳибшон арзонтар мешавад. рақамо мегафоншон нависигасе марамат дӯстони азиз, инам хе бо занг зада маълумотои пурра аниқша аз соҳибашон гирен. шумо дам агар ҳамхари мошинои Toyotaҳои мошинои советския чӣ хеле ки набошад, марамат, сурат, маълумот, адрес нависа рой кунем. мошинои шуморо реклама мекунем, фурӯшта мегузорем. лайкотона полни худ занен ва силкаи навори моро ватсапа, инстаграма, фейсбука чӣ дорем падисаш кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Mercedes-Benz C-класс бадрон ки сечкаи сиёҳ соли боришаш 1995 аст ки судишфурӯш дизелая. мотор мегад 2 литре, коробкаш механика, сайстани мошин бадрон беҳтарин, коробкаш мегад 5 тага, хадавои кадагӣ, 4 та балон мегад пачка, задагӣ пустагӣ надорад, мотор беҳтарин, кузов тоза, ҳамаш 100%. мошин мегад ҳолати беҳтарин мегад, омада аз пеш бинен. бениҳоят мегад тоза, нархшта мегад арзанда. хоб нархи мошина мегад 31500 сомонӣ гуфтесем, бо арзон мешад. ин мошин мегад дар территорияи шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. 31500 сомонӣ бадрон, арзон ва муомилаш танҳо дар назди капоти мошин. ина рақамҳои тисялшон навистагааст, ба кадоми шумо ки лозим бошад марамат бо занг зада маълумотои пурра аниқша аз соҳибашон гирен. то қассуми холӣ мегад алиш мегад намешавад ва савдошон мегад тариқи мисол дар пеши капоти мошин мегад тариқи телефон савдо накунем мегад соҳибшон. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд аст ваз приор аст бадрон ки соли боришаш 2009 солае ки бензини холия мега соҳибуш. мотор мега 1.6 простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин мега 4 дискаҳои нав, 4 та балонои пачка, кондитсионер дорад, кор мекунад, салоншам тоза ҳай, радной краска, номери трансит, ҳолати мошин мега беҳтарин бадрон, соҳибшон хел гуфтай. 4 та балон мегад пачка, кондитсионершам кор мекунад 100%. омада мега айпеш тамошо кунем ва савдо карда мега соҳибшон. дастроша мегад мефурӯшад бо нархи 28000 сомонӣ. дӯстони азиз, хоҳиш карда ки ба телефон мегад занг назанад, савдо накунад ва беҳуда мегад занг назанад, соҳибшонам хел гуфтай. одамоне ки мега мехаранд мошина мега омада аз пеш бинад, яъне ки шумо занг мезанед, адреси мошина шумода аниқша мега ки кадом территория душанбеда аст ва рафта бибинед айпеш савдо мекунед. нархи мошин чӣ хеле гуфтам 28000 сомонӣ бо арзон мешад дар назди капоти мошин. ин мошин дар территорияи шаҳри душанбеда қарор дорад. ина рақамҳо мегафоншон кор мекунад, маро занг занед, мошин ҳама ҷош кор мекунад, салоншам тоза, мошинча мегад беҳтарин сайстанӣ. хоб дӯстони азиз, шумо дам агар бозам агар такрор шуда мошинои фурӯшӣ дошта бошед, хона, замин, квартира фарқ надорад, чизе ки барои реклама набошад, сурат, маълумот, адрес, рақамотон ва нарху навои ҳамон мошини хонатон нависа рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем.
چی ماشینی که خانه که میخواد در کامنتر نویسید. ما ماشین گفتگی شما رو از آدمانی فروشنده ها یعنی جدا کرده پیشکشتان میکنیم. اگر رکلام داشته باشین ما رحمت رو کنیم در ویدیو آینده میگذاریم. این بود در روز نوار همین ماشین فروشی ما. تا ویدیو آینده خدا نگهدار همه شما.